салом алейкум дӯстон бинандагон ва мухлисони доимии шабакаи Сафархон ТВ. Бародари бисёриҳо гуфта буданд ки чӣ ба иқавақт гил партофтесаи гиле ки хеле тарз коркардача намемонӣ, фақат видеои чизсавоиша мепартоӣ. Дар ҳамин саволҳои шумо мехостем ҷавоб бигӯм бародаро, ба он сабабое ки мақсад хеле минтоқа раҳои дур агар дар як хеле минтоқа бирам, ба ҳамин хотир пешаи гил партоӣ навор мекунам танаи хӯронара, баъдан гила партофтам будкам, баъдан бо навор мекардам, ба ҳамин хотир буд бародаро. Гила хеда мепартоям, ягон кас гил намепартояд, ягон шогирдам надорам ки гил партояд, видеои тайёр марабита. Ва бисёриҳо гуфта буданд ки хелет кор намекунӣ, шогирдотаю ки ягон каси дига видеот метаҳад, тарзи коркардша намондесай, хелет гил партоиша навор намекунӣ. Бародаро, ин ҳозир айни ҳол қарор дорем дар Қирған, дар қишлоқи Дуружба, ними Калхозобода, карочи қишлоқи Дуружба мегӯянд, ҳамунҷаем. Рӯз ки ядо дарак буд, камерамон кард соҳиби хона, хонадор мақсад, ҳамун камтар навор гирифтагиай ва хостам гил партоиро камеам боша навор кунам, пешкаши ҳар як шумо бигардонам. Ва бисёриҳо мехостанд ки ҳам хел ремонт кунанд, метавонед дар ҳамин номерои болои экран мондагӣ бинависонед, нашоти нархи навош суҳбат мекунем ва бисёриҳо дар ҳам хел аппарат, гил ва ранги тайёр дар кора, метавонед дар ҳамин номеро муроҷиат кунед. Иншаалло ки дастсафка ҳам мекунем ва ба нархи дастрас пешниҳоди ҳар як шумо мегардонем. Ва бародаро, ин хона 4 ба 5 дар ин хона 3.5 литр эмулсия рафтагиай, 8 дона колер, як қити клепева, баъд 1,5 кг декоративни лак рафтагиай. Бисёриҳо мегуфтанд ки хеле шид маҳсулота расходша намегӯӣ. Ина бародаро, дар як хона чанд қа расхода шава, ман дар ҳама наворҳо мегӯям ки чанд қа эмулсия, чанд қа колер рафтагиай. Ва бисёриҳо мегуфтанд ки шогирд мегирӣ. ва бародар, касоне ки ҳамин конкретна мехоҳад усугариро ёд бигирад, шогирдаш мегирем, чиба не шогирдша мегирем. Ва бародаро, ина гил партоиро мо буд кардем, лакиш заагем, ҳозир камтар нам дора ҳамин гили мо. Пеш нишон метавонам, камтар девол нам дора, гил не девол нам дора. Вақте лака задӣ, ҳам эмулсияи таҳи девол будагӣ рӯшан мешава, ҳам гил худаш ярк мешава, рӯшан мешава. Ба ҳамин хотир серанг метавонад. Баъдан вақте қоқ шида, гило отдельно рӯшан мешава, отдельно ярки базеб мешава. Танаи девор чӣ хеле пешина буд, ҳамун хел мемонад, гило фасон меояд. Ва лак ба ӯ хотир мо мезанем ки моиш нишавад, гулак меқапа ягон ҷазир шавад, латақати метавонем ба ҳазур тозаш кунем. Ва бисёриҳо мегуфтанд ки декоративни лак фурӯшӣ дорӣ, ҳамаи чӣ ҳаст бародаро, нав магазина кушодагием, ҳамаи чӣ фурӯшӣ дорем. Касоне дар маҳқулаи дар кораи чӣ намуди сирмени материал метавонанд муроҷиат кунанд дар ҳамин номерои болои экран мондагӣ. Ба ҳар яки шумо дастсафка мекунем бародаро ва дастгирро фаромӯш намекунем, лайкҳоро мемонем ва фикрҳои ҳар яки шуморо дар комментария интизор дорам. Панҳотон бахт.